Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Соат дета як шавад. Ман гуфтам сар видео кунам. Яке номуси тоҷикӣ дорам ва дар ҳақиқат миллата дӯст медорам, ҳурмат мекунам. Ва чӣ гуфтанем бародаро, апао, хоҳаро, дурини ман куне пир шидагиай. Амихе мегӯм хидма қапм. Яке ман ҳаракат мекунам барое ки рӯзи ҷумъада касе ки дашном мекуна уболай. Бобом мегуфт ки ҳар касе ки рӯзи ҷумъа дашном мекуна ва мусулмонора пас мезана, гуноҳи калон мегира. Аки ман ӯ гуноҳашо намегӯм, ман мулло нестам. Бо нагӯем бародар тоҷик муллоай. Ман чӣ гуфтанам бародар, апа, хоҳаро, наход ки ин ҳами як урусе ки духтари тоҷика мучака барои телефона чие, ҳами одам ба даҳанаш мегӯяд ки дар канали ҳами видео 2,5 просмотр гирифта буда, видеоро удалит карда. Лекин мега блогерои тоҷики шумо мега духтари тоҷика гирифтан пас задану дар ин ҳами урус ҳеҷ ки ответ додагӣ нест. Ягон блогер ответ надодем. Барои чӣ хестем пас задан, пас задем. Дини ислома истифода бурдем. аз номи дини ислом гап задем. Ин ҳама шуморо ҳақорат намекунем. Шуморо ин урус ҳақорат мекунад ки Таджикском вроде бы блогер из Таджикистана. И по сути он меня знает. Но я не знаю таджикский, к счастью. И мне перевели видео. Альхамдулиллахи роббил аламин. Ассалату вас. Суть видео заключается в том, что он критикует эту девушку и за то, что она меня поцеловала. Очень много людей его поддержало. То есть он меня не критикует, но он критикует эту девушку, которая якобы была мусульманка, и она поцеловала со мной, с незнакомым парнем. Ну, короче, это видео собрало 100 000 просмотров у него, да, больше, чем у меня. Вот, и... шумо як бор фикр накардем ки ҳамин духтар ака дора, апа дора, тағо дора, хеш дора. шумо ҳамина буроварден дар байни мардуми тоҷик шарманда кардем. шумо ина шарманда накардем. шумо хоҳари худтон шарманда кардем. шумо аз номи дини ислом истифода бурдену духтари мусулмона шарманда кардем. дигар он кор накардем. шумо барои як ду танга пули ҳароми ютуб гирифтен, шарманда карден ва ай Аллоҳ натарсидем ки ғазаби Аллоҳ чӣ сахтае. Аллоҳ шуморо хор мекунад. шумо миллати тоҷика пас задем, шумо миллати мусулмона пас задем. ин ҳам сообщение омадааст дар WhatsApp. ҳама ҳамин видеоро парсида ки акаи раби чӣ гап гуфтеста урус. ҳамин урус шумо блогерое ки аз номи дини ислом гап мезанед ва миллати тоҷика пас мезанед, шуморо гол задеста. мега ки якташ мана критиковат накардану ҳамун духтари тоҷикишона критиковат кардан. ай Аллоҳ натарсидем ки чӣ ғазабо дора. дидестен ғазабоша чихе нишон метиҳад одамора, чихе қудрато дора. барои он ка одамое ки ҳамин духтара партофтен дар каналотон, хос аз барои Аллоҳи меҳрубон ай каналотон гирен, удалит кунед. ман дар каналотон жалба зада будам, лекин шумо бо гирен удалит кунед ки ҳамин видео намона. шумо ба ҳамин видеотон пул кор кардем, лекин як одами дигар дар байни маърака, дар байни ҷомеа сарша хам кардем. падари ҳамина модарша. шумо представ кунед ки ҳамин духтара падараш бо чанд ёру рафиқ дора, чанд хештабор дора, бачаҳои бананг дора. мегиратона, ягон корто мекуна. шумо борем блогерое ки ира как будто ки насиҳат кардем, баъд мегӯем ки акай фақатин рост мегуфту, мо бовар накардем. ман бисёр ҳавобаландӣ намекунам, бисёр гапи гандато намегӯм. фақат мегӯм ки ай барои Аллоҳ, агар ки шумо ҳақиқатда Аллоҳро дӯст дорен ва ҳақиқатда дини ислома шумо мехоҳед ки ҷорӣ кунед, як каса насиҳат кунед, шумо ҳам видеоро гирен удалит кунед аз каналотон. фарқ надорад. ман номи ҳамата намегирам.
Ма уже ду каналтона жал барои кам шумо бисёрен дар дуруни ютуб ки ҳамин духтара партен. Ман мегӯям ки ҳамин духтара гирен, видеоша удалит кунед. Ман пишти духтара намегирам. Бо нагӯем ки пишти духтара мегира ки вай духтар мӯча кара иха кара. Вай духтар вақте ки мӯча кара 2,5 просмотр гирифт, аз шумо гирифтен 100,000 канен дар ютуб партен. Шумо агар ҳамин видеоро удалит накунед, ман бисёр далелотон дорам. Бисёр далелотон дорам. Кадомет ки накунед удалит, як рӯз нахи пружини сар вайрон мешава, ман мегирам видеотон мемонам. Дар ютуб мемонам. Дар ютуб мемонам ки шуморо шарманда кунам. Лекин ман ҳолеам сабр кардестам. ҳолеам сабр кардестам ки яке шумо исправит мешавед. Яке шумо ҳамин туш дар сартон мезанаву мегӯянд ки биё ҳамин бародари тоҷик ҳамин Фахриддин рост мегӯяд, биё мо ҳамин видеоро оҳиста удалит кунем ва накунем ҳамин хеле гухирӣ. Накунем миллати тоҷика пас задана. ай ба ҷои хезен як кори фоидаовар кунем дар ҷомеа, як каса як насиҳати нормалӣ кунем, шумо мехезену ва миллати тоҷика пас мезанем. Миллати мусулмонро пас мезанем. шумо апау хоҳари худтон фикр накардем ки апау хоҳартон, ина мисол апатон дар Тоҷикистон, шуш дар Россия. ягон кори безеб мекунад духтараш, шуш мефаҳмад, ҷош апатон сар метиҳад. шумо ҳамина фикр накардем ки апатон куҷо меравад, чӣ хел зиндагиша пеш мебарад, ки шуш бечора дар инҷа дар лойқо, дар дуни вагоно хо, пулош кидат мешавад. 100,000 кор кунад 40,000 мегирад, 40,000 кор кунад 20,000 бо через посреднико пулош аввало кара мегирад, зораву тавалло катӣ сар метиҳад хоҳартона ё апатона. шумо фикриро накардем? ҳар касе ки чизе мекора дар замин ҳавая мегирад. бо ман мегӯм ба хотири Аллоҳ ҳамин видеое ки ҳамин духтара партофтем, аз каналотон удалит кунед, ба шарте ки шумо Аллоҳро шиносену ва дар роҳи Аллоҳ бошед. лекин агар удалит накардем, ман бо мегӯм, ман номи каналотонро намегирам. любой тата инахи факт катӣ, тӯҳмат не, голоси холӣ не, галасовой не, инахи факт катӣ доказат мекунем ки шумо карочи корои ҳаром кардаген, корои безеб кардаген. ӯ солҳои пештаратон не, солҳои 20 сол 10 сол не, ин ҳамин соли 2022 тон доказат мекунам ки чӣ хел айки барои чӣ хеле кардаген. ҳамаша инамихи дар болои ютуб мебурам мемонам. ман камтар сабр мекунам, камтар яки дига сабр мекунам. лекин ба як рӯз сабри ман тамом мешавад, ман мебурорам ку якта ба якта ба далел, бо далелу факт ҳамата мебурам дар ин ютуб шарманда мекунам. ҳамин рӯз як бародар ки ман гап задам, нами саҳрӣ, им саҳрӣ не, дина саҳрӣ, дина нӯҳум буд, ин рӯз уже даҳума. як бародар ки гап задам, ваям мегӯяд ки Фахриддин мегӯяд ман ку ҳамин ютуб манам безор шудагӣ мегӯяд, лекин ман ҳозир буром равам мегӯям тарсид. ман ҷушку ҷура гуфтам, ман ку инахи мефаҳмам ки ҳамихи каналма як формат занам, она шава бара ку вообще дига на ютуб дуром, на ягон каза дига, на кордор шавам, даже номеромам гуфтам ки алиш мекунам ки дига ҳамхели номардор, ҳамхели кордора ку ман набинам, дилам ганда месӯзад ба миллатам. ҳамон бародар гуфт, гӯш ку Фахриддинҷон гуфт, ту ҳозир каналта удалит мекунӣ, мепартоӣ, мисол мебурӣ мери аз ютуб, мегӯянд тарсид, мегӯянд ягон кас таҳдид кард, ягон блогер тарсид. ба блогерҳо мехезанд, мегӯянд мо карочи сирш кардем, ица кардем, ута кардем. гуфт без ҷуръат ҳамҷа, гуфт давом додан гир, чӣ хеле ки аҳбора дастгирӣ мекунӣ хоҳарора. аки мо дар шарт несте ки ҳар як занака видео кунем, рӯша нишон диҳем, паспортша нишон диҳем, ягон гапи ганда гӯем шавад. ман фақат аз барои Аллоҳ ва аз барои миллати тоҷик, ай барои пешрафти шумо хизмат мекунам. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. мана ҳазорон бор бахшем бародару апау хоҳарҳо ки дар ин видео беҳаққорат буд. дар ин видео беҳаққорат буд ба хотири рӯзи Саиди ҷумъа.
беҳаққорат буд. И ман ҳаракат мекардам ки агар ки видеоро удалит накардам, ҳамаша факти далел кардӣ бурорум дар пеши шумо манам шарманда кардам. Ино миллати мана шарманда мекунам, ман инора хичона шарманда мекунам. Ободу сарбаланд бошед. Худованд ҳаматон нигоҳбон бошад.